салом алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали Moshin TJ. имрӯз ман барои шумо якчанд мошини арзон ба монанди Opel, Nexi, Mercedes ва BMW-ра пешниҳод мекунам. хуб, пеш аз сар кардани видео, дар видео лайк монед, дар канал подписатсия кунед. ва касе ки ягон мошини фурӯшӣ, трактор ё ки мошинои боркаши фурӯшӣ дорад, ба номерои дар болои экран будам метавонед муроҷиат кунед. хуб, видеора хишу та охирша тамошо мекунем. мошини рақами 1 Opel Astra F, соли бароришаш 1997, коробкааш механик, объёми мотораш 1.6, сӯзишвориш бензин ва газ, кузоваш хэтчбек, 1 сол документ дорад, нархаш 24000 сомон. номерои соҳиби мошин 987 16 67 87. инчунин дар болои экранои шумо. мошини рақами 2 Opel Astra F, соли бароришаш 1997, коробкааш механик, объёми мотораш 1.8, сӯзишвориш газ ва бензин, кузоваш хэтчбек, нархаш 27000 сомон. номерои соҳиби мошин 939 18 41 13. инчунин дар болои экранои шумо. мошини рақами 3 Opel Astra F, соли бароришаш 1996, коробкааш механик, объёми мотораш 1.6, сӯзишвориш танҳо бензин, кузоваш хэтчбек, нархаш 30000 сомон. номерои телефони соҳиби мошин 904 26 29 92. инчунин дар болои экранои шумо. фақат илтимос харидори конкретни занг бизанам. мошини рақами 4 Opel Astra F, соли бароришаш 1993, коробкааш механик, объёми мотораш 1.8, сӯзишвориш бензин ва газ, кузоваш седан, нархаш 14000 сомон. номерои соҳиби мошин 907 72 72 38. инчунин дар болои экранои шумо. мошини рақами 5 Opel Astra F, соли бароришаш 1992, коробкааш механик, объёми мотораш 1.6, сӯзишвориш газ ва бензин, кузоваш хэтчбек, нархаш 22000 сомон. номерои телефон 907 57 48 48. инчунин дар болои экранои шумо. илтимос фақат харидори конкретни занг бизанам. мошини рақами 6 Opel Astra F, соли бароришаш 1997, коробкааш механик, объёми мотораш 1.6, сӯзишвориш бензин ва газ, кузоваш хэтчбек, нархаш 30000 сомон. номерои телефони соҳиби мошин 904 09 09 01. инчунин дар болои экранои шумо. фақат харидори конкретни занг бизанам. беҳуда соҳиби мошина ғам натиҳед. мошини рақами 7 Opel Astra F,
соли бароишиш 1997. коробкааш механик, объёми моториш 1.6, сӯзишвориш бензин ва газ, кузуфиш хэтчбек. мошин 5 моҳ документ дорад ва 9 моҳи дигар таъмировка. нархи мошин 36 000 сомон. номерои телефон 94 62 13 18. инчунин дар болои экранҳои шумо. мошини рақами 8 и Opel Astra J, соли бароишиш 1998. коробкааш механик, объёми моториш 1.6, сӯзишвориш бензин ва газ, кузуфиш хэтчбек, 4 электропакет. нархи мошин 30 000 сомон. номерои телефон 985 72 22 86. инчунин дар болои экранҳои шумо. мошини рақами 9 Opel Astra J, соли бароишиш 2000. коробкааш механик, объёми моториш 1.6, сӯзишвориш бензин ва газ, кузуфиш хэтчбек. нархиш 28 000 сомон бо савдо мешавад. номерои телефон 970 70 68. инчунин дар болои экранҳои шумо. мошини рақами 10 Opel Astra J, соли бароишиш 1998. коробкааш механик, объёми моториш 1.6, сӯзишвориш танҳо бензин, кузуфиш хэтчбек. нархи мошин 28 000 сомон. номерои телефон 934 56 30 20. инчунин дар болои экранҳои шумо. мошини дигар и BMW 3 Series, яъне ба гуфти дигар BMW тройка, соли бароишиш 2002. объёми моториш 1.8, сӯзишвориш бензин, коробкааш механик, кузуфиш седан. нархи мошин 35 999 сомон. номерои телефон 777 11 18 65. инчунин дар болои экранҳои шумо. мошини дигар BMW 5 Series, яъне пятёрка, соли бароишиш соли 2001. коробкааш автомат, объёми моториш 2.0, сӯзишвориш бензин ва газ, кузуфиш седан. нархи мошин 45 000 сомон. номеро 928 78 57 00. инчунин дар болои экранҳои шумо. мошини дигар ин Daewoo Nexi, соли бароишиш 1996. коробкааш механик, сӯзишвориш бензин ва газ, кузуфиш седан. нархиш 15 000 сомон. номерои телефон 988 33 33 32. инчунин дар болои экранҳои шумо. мошини рақами 14 Daewoo Nexi, соли бароишиш 1996. коробкааш механик, объёми моториш 1.6, сӯзишвориш бензин ва газ, кузуфиш седан. нархи мошин 10 000 сомон. номерои телефон 939 32 44 64. инчунин дар болои экранҳои шумо. фақат беҳуда занг назанед. мошини дигар Mercedes C, соли бароишиш 1998. коробкааш механик, объёми мотор 1.8, сӯзишвориш бензин ва газ,
кузов мошин седан, нархш 55000 сомон, номери телефон 901 81 08 88. мошин дигар Mercedes Brabus соли баҳориш 1996, коробкаш автоматик, объеми моториш 2.8, сӯзишвориш бензин ва газ, кузоваш седан, нархи мошин 19000 сомон, номери телефон 907 70 70 45. инчунин дар болои экранои шумо. ва охирон мошини видеои имрӯза Lada соли баҳориш 1999, сӯзишвориш газ ва бензин, мошин дар шаҳри Ҳисор қарор дорад, нархиш 6500 сомон, номерои соҳиби мошин 909 91 97 38. инчунин дар болои экранои шумо. ин буд мошинои арзоне ки имрӯз мо ба шумо пешниҳод кардем. дар видео лайк мондан, дар канал подписатсия карданро фаромӯш накунед. агар ягон мошини сабукрав, мошини боркаш, трактор, мототсикли фурӯшӣ дошта бошед, ба номерои дар болои экран буда муроҷиат кунед. инчунин дигар проектҳои моро ҳам дастгирӣ кунед. ҳозир видеоша шумо худтон мебинед. дӯстони азиз, нақшаҳои дигари моро дастгирӣ кунед. дар канали ҳамватан тж хонаҳои фурӯшӣ мешавад. дароен обуна шавен ва дар канали мошин тж бошад мошинбозор аз шаҳри душанбе ва аз шаҳри бохтар мешавад. дар канали паём тв мошинбозор аз ноҳияи восе деҳаи ҳулбуг мебарояд. дар ин каналҳо обуна шавен. силкаҳошон дар описани видео аста, яъне дар таги видео ё ин ки ба ҳамин номҳо поиски ютуб. аз шумо як тугмаро пахш кардан ва ба мо нерӯи беандоза мебахшад барои наворҳои беҳтарин баҳри шумо сохтанро.